Ассалому алайкум дӯстони меҳрубон. Имрӯз ман аз шумо як хоҳиш дорам, илтимос дорам. Як ним соат, як соат пеш апи Фазолат апем ба ман смс фирсондан ки укаҷон як одам дар Панҷикин касал будааст, як бачаёш оператсия кардан лозим будааст, пули калон дар кор. Укаҷон агар тоне агар ҳамин бачаҳое ки дар Питер ҳастанд, моҳон группа дорем ватсапа, ҳамоно пурс ки тонад 100 рублими, 200 рублими, 50 рублими тонад ёрдам кунад аз рӯи метонистагиш, маҷбурӣ не. Баъд ман аввал як фикр кардам ки ҳозир ман ҳамин любови вай медари соцсетӣ медари ҳамхи чизо бисёр ку. Ман медонам ки мисол ин ёрдам мекунад, на самом деле мисол 100 рубли мо он китим вай бача саҳат шуднаш мумкин 100 рубли мо он камтам 10 кас партад уже 1000 рубли мешуд. акун манам мебинам дар фейсбук, мебинам дар ҳамон вайо мебинам неки вай одаме намешиносед ку сал ин ту худтуно вай мекунед. Когда манехе мешиносед, манехе одами худи пурсидост, уже як чихе кара ёрдам кунам мега. Вай одам мо ба ҳеч ки намешуд, ягон ман лишн намешиносам. барои ҳавай ман бачаҳо партофтам, эгаласавой кардам, гуфтам ки ҳамхейн будааст, ман рӯм нашудостам, гуфтам бачаҳо гуфтам ки не куҷо ягон проблема нест, мепартем ҳамеш вай чихе ки тонистагон мепартем. як чихот фикр дар калем омад ки ман ҳамин якта видео кунаму партом, касе ки мебинад ҳамина мумкин ҳамин кам бошад, ёрдами ман мерасад. барои ҳавай ман боварӣ дорам ки 100 нафаре ки мана мешиносад, мисол 100 нафаре ки мана мешиносад 97теш ёрдам мекунад. чиби ки ман бовар мекунад 97теш агар пул тия дига сети дига шароити додан пул надошта бошад, ман медонам ки дасти дуо мебардорад дар рӯи ҷонамоз ки ҳамин бародари мо саҳат шавад. номери картая ман менависам ё чихе кара як вай мекунам, передават мекунам номери апема. аз шумо як бор дига илтимос, илоям хонатон обод бошад, танакотон саҳат бошад. раҳмати калом.